салом дӯстон, хуш омадед ба канали Ишқи Нотамом. Дар видеои имрӯза ҳаёти ҳақиқии Фирӯза Ҳафизоваро пешкаши шумо мегардонам. оё шумо медонистед ки Фирӯза соҳиби ду духтар аст ва духтари калонияш соли оянда мактаби миёнаро хатм мекунад? чаро Фирӯза аз ду шавҳараш ҷудо шуд ва оё дар соли 2021 шавҳар кардан мехоҳад ё на? ва дигар чизҳои ҳаётияш ки шояд шумо то нашунида бошед. пас то охири навор тамошо кунед, ҳамаашро хоҳед фаҳмид. ҳатман дар канали мо обуна шудан ва дар видео лайк гузоштанро фаромӯш насозед. пас аз тамошои видео фикру ақидаҳои худро дар комментария нависед ва бигӯед ки навори оянда ҳаёти кадом сарояндаи тоҷикро пешкаши шумо гардонам. фирӯза ҳафизова, раққоса ва сарояндаи шинохтаи тоҷик, 21 марти соли 1985 дар шаҳри Қурғонтеба таваллуд шуда, дар тарбияи модараш ба воя расидааст. фирӯза танҳо мактаби миёнаро хондааст ва маълумоти олӣ надорад, лек рақс карданро омӯхтааст ва чанд сари сол ба раққосагӣ машғул буд ва соли 2007 бошад раққосагиро баъз кардааст ва соли 2008 тасмим гирифт ки ба сарояндагӣ машғул шавад ва аввалин суруди худро соли 2008 ба номи бачаи фархорӣ пешкаш кард. фирӯза ҳафизова ду маротиба ба шавҳар баромадааст ва аз ҳардуи шавҳараш соҳиби фарзанд аст, яъне соҳиби ду духтар аст. духтари калонияш Шаҳзода аз шавҳари якумаш ва духтари дигараш Асмоа аз шавҳари дуюмаш аст. сабаби 4-5 сол аз саҳна дур будани Фирӯза ин шавҳар кардан ва ба тарбияи фарзандонаш машғул шудан аст. мутаассифона Фирӯза аз ҳардуи шавҳарҳояш ҷудо шудааст. баъди ҷудо шудан аз шавҳараш боз дубора ба саҳна баргашт ва сурудҳои зиёде пешкаши мухлисонаш кардааст ва карда истодааст. дар ёд дошта бошед, пеш аз соли нав овозае паҳн шуд ки гӯё Фирӯза ба шавҳар баромадааст, аммо худи Фирӯза мегӯяд ин ҳақиқат набуд, як шӯхии солинавӣ буду халос. фирӯза ҳоло ба шавҳар баромаданӣ нест, худаш мегӯяд ки ниятҳои зиёде дорам, вақташ ки расид сурудхониро баъз карда баъд ба шавҳар мебароям ва аз пайи кору бори нав ба бизнес машғул мешавам. фирӯза айни ҳол дар соли 2021 дар шаҳри Душанбе зиндагӣ карда истодааст. Шаҳзода духтари калонияш соли оянда мактаби миёнаро хатм мекунад. Асмоа бошад ҳоло хурд аст ва дар мактаби миёна таҳсил карда истодааст. фирӯза айни ҳол шавҳар надорад, лек тӯли 1 сол мешавад ки маъшуқае дорад ва аз будани ӯ бисёр хурсанд аст ва хело ҳам дӯсташ медорад. худаш гуфтааст ки шавҳари ояндааш маъшуқааш аст. даромади асосии Фирӯза аз иштирок дар тӯйҳо аст. нархи як тӯйро гузаронданаш на камаш $2,000 аст. ҳама суруду клипҳои Фирӯза тавассути сомонаи YouTube пешкаши мухлисонаш мегардад. ногуфта намонам ки Фирӯза дар YouTube канали шахсӣ надорад, вале дар Instagram саҳифаи аслии худашро дорад, ки зиёда аз 538 000 обуначӣ дорад. дӯстони азиз, инак навори имрӯзаи мо ҳам ба анҷом расид. боварӣ дорам як камеам бошад маълумотҳои хубу ва нав пешкаши шумо кардам. ҳатман дар канали мо обуна шудан ва дар видео лайк гузоштанро фаромӯш насозед. худоҳофиз дӯстон, интизори наворҳои нави мо бошед.